салом додару хоҳаракони азиз, мухлисони доимии барномаи ҳафт ранг. Инак машғулияти навбатии мо боз пешкашатон мегардад. имрӯз якҷоя рӯи лавҳаро бо расми яке аз қаҳрамонҳои афсонаҳои дӯстдоштаи шумо, гурбаи мӯзапӯш, оро медиҳем. Агар шумо ба саршавии машғулият омода бошед, пас биёед шурӯъ мекунем кори эҷодиро. инак мо шурӯъ кардем тасвири мавзӯи имрӯзаро бачаҳо ва ногуфта намонад, ки дар аввал мо метавонем яъне тасвири амалро шурӯъ кунем аз ҳамин қисми болои аниқтараш, аз тасвири ҳамон кӯлоҳи зебову афсонавии гурбаи мӯзапӯш. ва бо ин ороишот ҳоло мо дар аввал қисми болои яъне соябони кӯлоҳро тасвир мекунем, баъдан болопӯшро, албатта бо тасмачаи марказияш. ва якчанд парҳоро бачаҳо мо бо андозаҳои хурду калон, яъне болои кӯлоҳи сари ин гурба тасвир мекунем, ки одатан дар филмҳои тасвирӣ ва дар афсонаҳо ин ҳолат дида мешавад. ана акнун метавонем инҷо шурӯъ кунем тасвири худи калаи гурбаро ва албатта дар аввал мо бояд шакли умумӣ, яъне шакли пурраи калаи гурбачаро рӯи коғаз ҷой дода акс намоем. ва зери кӯлоҳ инҷо қариб ки тарҳи рӯи гурбача пурра тасвир карда шуд, ана инҷо бошад, якбора гӯшашро низ тасвир месозем. ва ногуфта намонад, ки зери кӯлоҳ як гӯши гурба намоён асту халос. ҳоло бошад бачаҳо, мо бо тасвири чашм ва даҳонубинӣ калаи гурбаро боз ҳам пурратар месозем. дар ин қисми поёнӣ атрофи рухсораҳояшро мо чӣ тавре ки мебинед нишон медиҳем. хуб баъдан метавонем аллакай қисми бинӣ ва атрофи даҳони гурбаи мӯзапӯшро низ пурра ва зебо намуда тасвир созем. ана инҷо бошад, аллакай даҳони гурбача тасвир карда шуд. ва дар охир мегузарем ба тасвири чашмонаш. инак мо бо шакли умумӣ бачаҳо, чӣ хеле ки мебинед, бо гузоштани чунин давраҳои дарозрӯя шакли умумии чашмони гурбаро тасвир кардем. ва акнун бо нишон додани қисми дохилӣ, яъне бо даврачаҳои хурдакак, сиёҳии дохили чашмони гурбаи мӯзапӯшро ишора месозему, онро бори дигар пурраттар мегардонем. ана мегуна. ва дар охир бошад, биёед мӯи лабҳояшро низ бо ишораи хурдакак нишон медиҳем. акнун бадани гурбаро бошад, мо бо сару либоси хосу зебои афсонавӣ ороиш медиҳем. инак мо қисми пеши гардани гурбаро бачаҳо бо чунин ишора, яъне бо нишон додани гиребонҳои куртааш дар аввал пурра ба назарҳо намоён месозем, яъне ороиш медиҳем. хуб баъдан мегузарем ба тасвири анамон костюми бадани гурбаи мӯзапӯш, ки одатан дар филмҳои тасвирӣ низ бо чунин либос дида мешавад. бо ин матои сахту ҳамвор пироҳани бадани гурба, қаҳрамони имрӯзаи мо, гурбаи мӯзапӯш нишон дода мешавад. ва то ба поён онро оварда мерасонему бо хати дигар қисми поёнияшро пурра месозем. ва акнун ҳоло бо ишораҳои иловагӣ ва инчунин бо нишон додани тугмачаҳо дар либоси бадани гурба мо қисми номбаршударо бори дигар пурраву зебо месозем. ана мегуна. инак мо мегузарем ба тасвири дастони гурба ва остинҳои куртаи бадани гурба бо ин ишораҳо нишон дода мешаванд. ва бо анамин таври зебо бачаҳо биёед мо якбора дастони гурбаро низ пурратару зеботар месозем.
و اینجا حالا یک پنجه دستی گربه البته با انگشتانش نشان داده می شود و داخلی پنجهش را با این اشاره ها یک بار آرایش بخشیدیم. میگذاریم به تصویری دستی دیگر و پنجه و انگشتانی گربه. همینطور بچه ها اینجا ما یک بار آستین دیگری پیراهنی بدنی گربه را با اشاره خاص تصویر می سازیم. بعدا میگذاریم به نشان دادن و تصویر کردن انگشتانی دستی گربه. با اینک بچه ها ما انگشتانی دستی دیگری گربه را باشد در حالتی پوشیده شده، یعنی در حالتی جمع بوده تصویر می سازیم، چون که در دستی این گربه خنجر یعنی شمشیر خردکه دیده می شود که ما در نوبت اول با تصویر دستش این قسم را اشاره می سازیم. اکنون بچه های عزیز حالا باشد ما شکل پوره شمشیر رو در دستی گربه تصویر میکنیم که با آن هنرنمایی میکند. و همینجا تیغ شمشیر یعنی قسمی اساسی آن یک پوره تصویر کرده می شود و ما با چنین اشاره با چنین نمود قسمی نامبر شده را یک بار تصویر می سازیم و پوره می گردانیم. همین طور ادامه می دهیم تصویر باقی مانده قسم های بدنی گربه را. اینجا قسم بالایی پای های گربه بچه عزیز اینجا زیری لباسی بدنش یک بار نشان داده می شود، یعنی شیمی بدنی گربه اینجا تصویر کرده می شود و یک بار می توانیم از بندی میان یعنی از پسی گربه نمایان دومش را نیز تصویر سازیم به نظرها نمایان کنیم. همینطور بعدا پای افضال ها را در پای های گربه انیخترش انمون موزه های رمزی و افسانوی را در پای های گربه حالا ما تصویر خواهیم کرد. برنا گفتن امونت که بچه های عزیز گربه تصویر کرده ما با همین موزه هایش در افسانه ها البته مشهور است و برای همین هم ما باید در یک سطح عالی و با یک نمود زیبا و افسانوی موزه ها را در پای های گربه تصویر سازیم. و اینک پس از پوره گشتن یک پای گربه بچه ها ما میتوانیم الکی شروع کنیم تصویری پای دیگر را و البته پای دیگری گربه نیز با این موزه زیبا و افسانوی حالا پوره گردانیده می شود. و موزه ها را در پای های گربه چخیلی که می بینید با آرایشات و نمودی خاص و زیبا یک بار ما پوره تصویر کردیم. همین طریق بچه های عزیز اینجا ما تصویری گربه موزه پوش را با قلم یادی پوره به انجام رساندیم. حالا باشد میگذاریم به پوره گردانیدن محیط اطرافی آن. همینطور بچه ها زیر پای های این گربه که در حالت هنرنمایی یعنی قرار دارد ما چنین یک قالینچه خود را با شکلی دوره مانند انیخترش با دوره دراز روی اینجا میتوانیم تصویر سازیم. قسم های بالایی را باشد میتوانیم با چنین پرده های آویزان که چخیلی که گفتیم گویا آن هنگام هنرنمایی در صحنه قرار دارد و بگذار پرده ها محیط آن را پورتر و زیباتر گردانند. همینطور بچه های عزیز ما اینجا با استفاده از قلم یادی تصویر لوحه را پوره به انجام رساندیم. بیایید اکنون یک جای شروع میکنیم رنگ‌وباری آن را و در اول ما باید موی قلم دلخواه را آماده سازیم. برای رنگ‌وباری گربه ما در اول از رنگ نارنجی روشن‌تر استفاده میبریم.
ана инҷо мо шурӯъ мекунем бачаҳо рангу бори гурбаи мӯзапӯшро бо истифода аз ранги норинҷӣ. ва инҷо чӣ хеле ки мебинед бачаҳои азиз, мо инҷо тарҳи рӯи гурбаро бо пурраги неву балки қисман бо ранги норинҷӣ ранг пӯш карда истодаем. Масалан дохили гӯшҳо ва атрофи рухсораҳояш дар қисмҳои поёнӣ яъне сафед беранг гузошта мешавад. хуб инҷо бошад атрофи бинӣ ва даҳонашро каме ҳам бошад бо ин ранг андаке ишора сохта мегузарем. баъдан метавонем аллакай панҷаҳои дастонашро низ бо пуррагӣ бо ин ранги равшан рӯйпӯш намоем. ана инҷо бошад аллакай мо ангуштони панҷаи дигари гурбаро низ бо ин ранг рӯйпӯш кардем ва мегузарем дар охир ба рангу бори думи гурба. ана мегӯяд дар аввал мо қисмҳои соянишин яъне қисми поёнии думи гурбаро бо ин ранг пурра ишора сохтем. баъдан қисми боқимондаро низ якбора метавонем бо таври маҳинтар рангу бор карда гузарем. акнун ҳоло бошад мо бо истифода аз қалами хурдтар ранги сиёҳро мегирем, тайёр мекунем. албатта баҳри рангу бор намудани чашмони гурба ва мебинем ки аллакай бо ишораи дохили чашмон яъне гурба намуди зеборо ба худ гирифта истодааст. инчунин сафедии хурдакакро низ миёни сиёҳии чашмонаш метавонем боқӣ гузорем ва якбора андаке торикиро дохили даҳонаш низ метавонем нишон диҳем. барои идомаи рангу бор бошад мо аз ранги сурх истифода мебарем. инак мо ранги сурхро ҳам дар аввал тайёр мекунем. акнун мо бо ин ранг даҳони гурбачаро ишора месозем. ана инҷо мо даҳони гурбачаро якбора бо ранги сурх пурра сохтем ва якбора рангу борро дар қисми болоӣ яъне дар анамин тасмачаи ишорашудаи кӯлоҳи сари гурба низ метавонем идома диҳем. хуб пас аз рангпӯш гаштани тасмача якбора ана пари хурдакак низ бо ҳамин ранг ишора мешавад. бовар дорам шумо низ ба осонӣ албатта бачаҳои азиз ҳамроҳи ман рангу борро дар ин қисмҳо дар лавҳаҳои худ идома дода истодаед. акнун барои идомаи рангу бори анамун парҳои зебо дар кӯлоҳи сари гурба ин навбат аз ранги норинҷӣ истифода мебарем. пари навбатӣ низ бо ранги худ пурра нишон дода шуд. пари хурдакаки охиринро бошад мо чун ранги зард яъне бо таври маҳинтар бо ин ранг рӯйпӯш мекунем ва халос. акнун барои рангу бори кӯлоҳи сари гурба бачаҳои азиз мо аз ранги сабз истифода мебарем ва инҷо мӯйқалами калонтарро метавонем бигирем. ана инҷо ранги сабз ҳам болои шиша дар аввал тайёр карда мешавад. ана инак мо бо ранги сабз бачаҳо шурӯъ намудем рангу бори кӯлоҳи гурбаи мӯзапӯшро ва инҷо ногуфта намонад ки бачаҳои азиз мо дар аввал яъне лаҳзае қарор гирифтем ва пас аз лаҳзаи хурдак аз ранги сабз истифода бурдем то ранги сурх ки пештар гузошта будем яъне хушк шаваду ин рангҳо бо ҳам омезиш наёбанд. ана ҳамин тавр акнун мо метавонем озодона рангу борамонро бо ранги сабз идома диҳем. хуб қисмҳои боқимондаи соябони кӯлоҳи сари гурбаро мо якбора инҷо рӯйпӯш карда истодаем ва дар ин қисм низ бояд эҳтиёткорона амал намоем. акнун ҳоло бошад мегузарем ба рангу бори либосҳои бадании гурбача ва дар аввал албатта аз ранги сурх истифода мебарем.
Анами гуна бори дигар мо ранги сурхро болои шиша омезиш дода тайёр мекунем. Мегузарем ба рангу бори анамин пироҳани зебои қаҳрамони имрӯзаамон. Анами гуна бачаҳои азиз, оҳиста оҳиста мо чӣ хеле ки мебинед аллакай атрофи тугмачаҳои ишорашударо бо ранги сурх рангубор намуда истодаем ва бояд инҷо низ эҳтиёткорона ранг пӯш кунем қисмҳои номбаршударо, то тугмаҳоро бо ранги сурх рӯи пӯш насозем. боқӣ монда қисмҳоро бошад дар ин либоси зебои гурбаи музапӯш чӣ хеле ки гуфтем бо пуррагӣ метавонем бо ранги сурх рангубор намоем. танҳо ишораҳои поёниро беранг мегузорему халос. қисмҳои болоиро пурра биёед рангубор месозем. акнун бо ҳамин ранг биёед якбора остинҳоро дар либоси бадани гурба мо қисман ишора месозем. акнун бачаҳо мо якбора инҷо қисми асосӣ, қисми зиёди мӯзаҳои пойҳои гурбаро низ бо ҳамин ранг, яъне бо ранги сурх ишора карда зебо месозем. пас аз рангубори як мӯза мегузарем ба пои дигар. мӯзаи дигарашро низ биёед рангубор месозем. ба назарҳо бо намуди рангину зебояш онро намоён мегардонем. анами гуна. барои идомаи рангубори сару либоси гурба биёед аз ранги зард истифода мекунем. ана инҷо ранги зард ҳам тайёр шуд. акнун бо ранги зард бошад мо ҳар ҷо либоси бадани гурбачаро бори дигар пурратар месозем. дар аввал мо анамин нақшҳое ки зери пироҳани бадани гурба гузошта будем, яъне онро бо ранги зард рӯи пӯш мекунем. баъдан мегузарем ба ишораи тугмачаҳо. дар охир бошад анамин қисмҳои болоии мӯзачаҳои пойҳои гурбаро низ якбора бо ранги зард мо ишора месозем. акнун ҳоло бошад мо бо истифода аз ранги бунавши ториктар боқӣ монда қисмҳоро дар сару либоси бадани гурба ишора месозем. ва инҷо бачаҳо боз мо дар аввал назар меафканем ки рангҳои пештар гузошта шуда хушк шуда истодаанд. баъдан бо истифода аз ранги торик рангуборамонро идома медиҳем. ана инҷо якбора дастаи ханҷар, яъне дастаи шамшери дар дасти гурба будан низ якбора бо ранги торик ишора карда мешавад. акнун бо ин ранг биёед бачаҳо якбора шими бадани гурбаро низ рангубор мекунему зебо месозем. ана инҷо пои дигари шими гурба якбора бо ин ранг рӯи пӯш карда шуд. дар охир зери пойафзолҳояшро низ биёед бо ҳамин ранги торик ишора мекунем. ана инҷо дар аввал як мӯзаи пои гурба бо пуррагӣ ранги худро гирифт. баъдан мегузарем ба рангубори маротибаи охири мӯзаи дигар дар пои гурба. бо ин ишора зери мӯзачаи дигари гурба низ якбора пурра гардонида шуд. акнун бачаҳо ҳоло бошад мегузарем ба рангубори муҳити атрофи гурба. дар аввал бошад аз ранги кабуд истифода мебарем. ан ҳамин тавр ранги кабудро низ бо таври маҳинтар инҷо мо омода месозем. акнун мегузарем ба рангубор. ана аз ҳамин қисмҳои болоӣ шурӯъ намуда бачаҳои азиз мо чӣ тавре ки мебинед аллакай паси пардаҳои саҳнавиро дар атрофи гурбаи ҳунарманд, гурбаи мӯзапӯш, яъне рангпӯш намуда истодаем ва рангуборро оҳиста оҳиста дар қисмҳои поёнтар ва паҳлӯи дигар низ мо иҷро мекунем, яъне идома медиҳем.
акнун пас аз рангпӯш гаштани як паҳлӯ боз метавонем қисмҳои боқи мондаро рангу бор намоем. Ана мегуна бачаҳо мо оҳиста оҳиста чӣ хеле ки мебинед қисмҳои боқи мондаро низ қариб ки аллакай инҷо бо пуррагӣ бо ранги кабуд рангу бор намудем. Ана инҷо кунҷаки поёнӣ ки ба назар намоён буд, яъне ин қисм ҳам бо ранги кабуд пӯшонида шуд. акнун барои идомаи рангу бор бошад мо ҳоло аз ранги зард истифода мебарем ва албатта дар аввал ранги зардро низ бояд болои шиша тайёр кунем. ана инҷо паҳлӯи чап қариб ки бо ранги зард пурра ишора карда шуд. акнун як бора мегузарем ба рангубори пардаҳо ки паҳлӯи рости лавҳаи моро оро дода истодаанд. ва инҷо низ албатта мо рангу борро қисман иҷро месозем. акнун барои рангубори қолинчаи даврашакл ки рӯи саҳнаро оро медиҳад мо аз ранги норинҷӣ истифода мебарем. ва инак ранги норинҷӣ низ бори дигар тайёр карда шуд. акнун шурӯъ аз ана ҳамин қисми паҳлӯи бачаҳои азиз ҳоло мо қолинчаро низ як бора пурра рангпӯш менамоем. ана мегуна бачаҳо дар аввал чӣ хеле ки мебинед мо андозаи қолинчаро муайян кардем ва атрофи онро бо ин ранг пурра ишора карда рафта истодаем. хуб инчунин метавонем як бора қисмҳои боқи мондаро низ бо ҳамин тавр яъне бо намуди нафистару маҳинтар рангу бор созем. ва инак қисми боқи монда низ рӯи саҳнаи ҳунар атрофи гурбаи мӯзапӯш рангу бор карда шуд. ана ҳамин тавр мо рангубори лавҳаамонро пурра ба анҷом расонидем. имрӯз мо бо шумо якҷоя бо истифода аз рангҳои обӣ рӯи коғаз яке аз қаҳрамонҳои афсонаҳои дӯстдоштаи шумо гурбаи мӯзапӯшро тасвир кардем. дар ҳамин ҷо барномаи имрӯзаи мо ба поён мерасад. хайр бачаҳо, шоду пирӯз бошед.